13 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар дораи сафари давлатӣ дар ҷумҳурии Қирғизистон бо раиси Девони вазирони ҷумҳурии Қирғизистон Адилбек Касималиев мулоқот намуданд. Дар вохӯрии масоили мубрами рушди муносибатҳои Тоҷикистону Қирғизистон бо таваҷҷӯҳ ба иҷрои тавофуқоти дар ҷараёни сафари давлатӣ ҳосилшуда дар соҳаи тиҷорату иқтисод баррасӣ гардид. Доир ба ҳамкории ду кишвар дар соҳаҳои тиҷорату иқтисод, кишоварзӣ, энергетика ва сармоягузорӣ табодули муфассали афкор сурат гирифт. Таваҷҷӯҳи махсус ба масоили таъсиси корхонаҳои муштарак дар бахшҳои ояндадори саноат, ташкили намоишгоҳҳо ва форумҳои тиҷоратӣ, барои мондани ҳамкории зичу пурсамар миёни минтақаҳо ва хусус маҳалҳои наздисарҳадӣ зоҳир карда шуд. ба мавзӯи барқарорсозии хатсайрҳои ҳавоии мусофиркашонӣ миёни шаҳрҳои ду кишвар диққати махсус дода шуд. рушди ҳамкории фарҳангию гуманитарӣ ба хусус дар бахшҳои илм, маориф, сиёсати ҷавонон, сайёҳӣ ва варзиш аз масъалаҳои дигари суҳбат буд.